ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хеле созаи хубаи саломатиатон хубай вақтотон хушай. имрӯз 26 майи 2023 1000 белоруси баробар ба 136 сомонӣ. дар имрӯза видео гӯш кине ки ма чира гап мезанам ва чӣ ма дар рӯи кардаган дӯстони азиз. дар имрӯза видео мошини Lexus RX 350 ҳастаи ҳамфурӯши амалиши замин рӯи кардагӣ нестам. бардуи азиз бисёр замин гуфта будем ки хай видео дар замин рӯи кардагӣ нестан. хай каналда подписатсия кине заминои арзон ай пеш олди реклама мекунам. хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Данғара, хона ҳастаи дар ноҳияи Фархор, хонаи заминӣ ҳастаи дар шаҳри Ваҳдат ва шаҳри Исор. квартираи аз он ҳастаи дар ноҳияи Зафаробод, квартира ҳастаи дар шаҳри Душанбе ва квартира ҳастаи дар шаҳри Бохтор, яъне ки Қирған. хизиқи видео ҳамия ки як хонаи заминияи 90,000 сомон, се комната квартираи 120,000 сомонаи. бардуи ғарибам, шумо метавонед ки як хонаи заминиро 661,000 рубл бихарен ва се комната квартира 882,000 рублай. ва дигар чизои арзон ам рӯй кардаган. видео имрӯзро ба қизиқ то хушад тамошо кинем. боварӣ дорам ки нархи нав шумода мақбул мешава. мисли ҳар вақте аддона алайкиро бижиқен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кинен. подписатсия ана ки меҳрем осуста. дӯстони азиз, пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дар бардро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нархш бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания якай Бахтиёр ва Баҳром ай. бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардуи азизам, боз як бародар ана хонаи хича сиёмка кардагия ма дар рӯи кад. бардуи азиз хидаш мисол ҳама ҷоша хушрӯ гап задагия ҳоз ма видеоша мемонам. хулоса бардуи азиз бачаи ачкидор навора сар мекунавози баъд ами яка гап задан, баъд ами яка хонаша гап задан бо хонаҳои арзонда мегзарем. гӯш кинед. салом бародари азизи, хона қарор дорад дар ноҳияи Фархор, деҳаи Қаратов. об свет ҳамаш ка ҳаст. оғил, баня, кухни ҳамаш тайёр ай. 6 сотиқ замин ай, 3 комната, чойлоб, ангур ҳамаш тайёр ай. фақат омада зиндагӣ мекунем. сабаби фурӯхтанмон бояд тавбат равам. якамта проблема бояд тавбат рафтан дар кор. аз замон сабаб фурӯхтастам ягон камудӣ надора. марҳамат бинен, аз пеш хонаро бинен, боз муомила дора. аз замон номи канали ҳамин бародар гап занен, муомилаи конкрет надора. марҳамат дер накунен. илтимос тоқа хонахаро занг занен, журналистҳо занг назанен. илтимос да мактаб балниса 500 метр масофа дора. да намуд об дора ҳавлида качака чакдагиём бо лави канал 100 метр дуртар шланг каштагӣ овардагиём. да намуд об аст. ина қисми даруни хона тамошо кунед. 3 комната, ягон комната дарун берун ҳама ремонт дора. нархш бош 180,000 сомон, боз як камтар муомила дора. 180,000 сомон нархаш. ноҳияи Фархор, деҳаи Қаратовда қарор дора. да намуд об качака чакдагиём бо айлави канал овардагиём. об свет паст яъни ҳаста, ягон камудӣ надора. фақат биен ай пеш бинен, боз муомила мекунем. номеро дар рӯи экран мондаги 976 13 98 98. имо ватсап дар ҳамин рақамҳо ҳастанд. марҳамат занг занен, сурат бигӯен, маълумот бигӯен, дар бораш метиҳем. марҳамат аз пеш биен, маълумоти бештарро аз пеш дарёфт кунед. бардуи азиз, мегзарем ба дим эълони имрӯза. ҳанаки бо диққат гӯш кинен. хонаи десен дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Хуррамзамин. номи пешинаш ана Ҷартепа ном доштаем. номи озираш бардуи азиз Хуррамзаминай, номи пешинаш Ҷартепа. чӣ хеле гуфтам дар ноҳияи Данғарай. лави раҳи калонай дӯстони азиз. 6 сотиқ замин, 4 дар хона қати калдориш кардагӣ, баня дар дурунш будай. ремонташ коробкаи дӯстони азиз, овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатҳош 100% гирди хона маҳкам кардагӣ ва дарахтҳои мевадиҳандаам бисёр доштай. як мошин қимам бардуи азиз овардагӣ будиянд. садиқ, мактаб, балниса, масҷид, бозор, заправка наздик будай. нархи хонаро гуфта ки 165,000 сомонӣ бигӯ. касе харидори аниқ боша арзон мешава. ва ҳамин якада ай шаҳри Душанбе поёни бозори Корвонда хона дар корай то 170,000 сомонира дӯстони азиз. касе ки ай шаҳри Душанбе поёни бозори Корвон хона дошта бошен 170,000 сомон, ҳамин якада занг бизанен. ва бардуи азиз ин хонаро мефурӯшад дар ноҳияи Данғарай. нархаш хеле гуфтам 165,000 сомонӣ.
Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана бардруи азиз, ягон кас реклама дошта бошен замин хона, квартира, мошин, нами рақамҳои десен дар WhatsApp шуро икнен ва барои харидорора рекламаи аҷоиботш мекунем суни азиз. ва аз ки ҷое ки хона, замин, квартира намондесам, комментарияда бинависен, ман арзонтар ёфта дар видеои оянда насиб боша пешкаши шумо мекунам. суни азиз, ана ҳози як ана компанияра гап мезанем, компания якай бозоралӣ ва компания якай назарияд суни азиз. ана и беҳтарин компанияда хулоса чанд солоши даҳами раҳрӯан. ана шуморо ай Москва ва Московский област, ай ҷои кортон, ай пеши хонатон гиҷоеда ки мисол ҳами бародарода удобнияй мерава, ай ҳамуҷа шуморо мегира ба сарҳади Қазоқистон. иншоалло ки соқу саломат бурда миёрам бардруи азиз. ва мошиношон ҳам чӣ хеле ки дидесен, мошинои беҳтаринайд суни азиз. хеле компания бисёре ростига хеле мошино надоранда бисёри компаниҳо ва нархи компания суни азиз ай ҳамада арзон ай. нархша мега ки 7500 рубл бугу. агар занг бизанем бигем ки номерои канали Сауду Тиҷӣ гирифтем, шумо да бо арзон мекуна. дӯстони азиз, хеле ки дар аввали видео гуфтам, як мошини Lexus рӯй кардагиян. марҳамат бардруи азиз, касе ки мошинхарен гӯш кунен ва ҳам фурӯшия, ҳам алишӣ. мошини фурӯшӣ ва алишӣ Lexus RX 350 соли баромадаш 2003, судишвориш бензин газ кор мекардай. объем мотораш 3,5 литрай, коробкаш автомат. дӯстони азиз, танировка ҳуҷҷат 8 моҳи дига. соҳиб мошин мега ки мошин на хадуай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. адрес бардро дар шаҳри Душанбе қарор доштай. нархиш 140 000 сомонӣ мега. касе харидор бошен арзон мешава ва алиш ҳам мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе. номерои телефонаш аст бардруи азиз, маълумотша дар бар экран навистагиам. занг бизанен, 140 000 сомон ё бихарен ё ариш кунен ба квартира дар шаҳри Душанбе. я чанд видеоро аҳамият медиҳам, бисёри бардро мегӯянд ки ай шаҳри ваҳдат ягон хонаи арзон бумон. ина бардруи азиз, як хона мадароӣ кардагиам, бо диққат гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, деҳаи Истиқлол гуфтагияй, 6 сотиқ замин дар хона хати веранҷ кардагӣ, баня ҳоҷатхонаш вардоштагӣ, тайёрай мега, болош нопӯшонда. дар қарибиш мактаб, масҷид, балниса наздик бидай. ҳуҷҷатош мега 100% бардруи азиз, нархша 90 000 сомонӣ мега. касе харидор бошен бардруи азиз, бо арзон мешава, срочно яйнехи. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардруи азиз, мегзарем ба 5 миллион имрӯза. касе тамошо кардесен, хоҳиш мекунам лайкҳоро биҷихем бардруи азиз барои пешравии канали мо. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дараи Алмосӣ гуфтагия, қишлоқи Хонақо. 24 сотиқ заминай, дар хонақати веранҷ кардагӣ, падвал доштай, ҳамом дар дуруншай бардруи азиз мега. ремонти хона миёнай, овсӯч мега ҳастай, ҳуҷҷатор 100%, герди хона басетка маҳкам кардагӣ, ошхона, шипанг, ҳоҷатхона доштай. нарша бардруи азизам 250 000 сомонӣ мега. касе харидор бошем, бо арзон мешава. ва соҳиби хона гуфтагия ки ё ба дукомната квартира дар шаҳри Душанбе алиш мекунам. бардруи азиз, ана маълумотша дар бар экран навистагиам, занг зада ана қатъиам яка маслиҳат кунед. бардруи азиз, мегзарем ба 6 миллион имрӯза. шеринар ховуд набара ки мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. ховуд бурдеса боша бихи як кофе талх абза шеринар. дӯстони азизи, квартира дисен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 30 квадратни метрай. домои пешина квартира нав ремонт кардагия мега. соҳиби квартира маълумот дагия ки як хонага дар Гипразем назди мактаби 50 ана дар 2 этаж ҷойгирай мега. бо ана тамоми чиза чораш фурӯхта мешавад. касе харидор бошем, бо савдо мешава мега. неки гуфтагӣ нест ки дом чанд этаҷай, хеле мисол бо рафтаи пеш мебинен, нархиш 230 000 сомон.
230,000 сомон бардури азиз. Харидор бошен, занг зада барои найпеш маслиҳат кунед. бардури азиз гуфта будем ки қирған хонаи арзон бумон, яъне ки квартираи арзон бумон. Ина бардури азиз марҳамат гӯш кунед. Квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пештар номаш Қурғонтепа. Як хонага квартира дар 1 метаж қарор дорад, 34 квадратни метрай. Территория гаи вилоят ва кохи ловутӣ гуфтагиай. Дом новостройка, квартира нав ремонт кардаги, соҳиби квартира маълумот додагиай ки ана ремонташ люксай, кухниш чен як хона ҳай мега савдо мешава. мега ки 4 этажда бо духонага ҳам дорем. мақсад ки як хонага 1 метаж доранд, 250,000 сомон, бо 4 этажда духонага дорам. бардури азиз нархи уш дига хелай. бардури азиз маълумоти ҳами квартираша дар бар экран нависагиам, занг зада маслиҳат кунед. бардури азиз мегзарем ба 8 эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед. квартира десен дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод. сехонага квартира дар 2 метаж қарор дорад, 52 квадратни метрай. домои пешна квартира ремонт дошта, соҳиби квартира гуфтагиай ки срочно фурӯхта мешавад. сехонага 4 хонагаш кардагием, ремонташ свежияй мега. адрес шаҳраки ана Меҳнатобод, кӯчаи Ваҳдат, 2 метажда қарор дорад мега. ана нархиш бардури азизам 120,000 сомонӣ. сехонага 4 хонагаш кардагиян дар ноҳияи Зафаробод. нарша чӣ хеле ки гуфтам 120,000 сомон. касе харидор бошен арзон мешава. дӯстони азизи ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза, аз ки ҷое ки мошини Lexus рӯй кардан, аз ки ҷое ки хонаҳои заминӣ рӯй кардан, аз ки ҷое ки квартираҳои фурӯшӣ рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хеле нархҳои зур буд. хеле ки маъқул нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор, барои дастгирӣ кардани канали Сауду Теҷе. дӯстони азиз, ҳамун як дона лайки бепала баҷиқен ва касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен. бардури азиз, каналда подписатсия кунен. иншоалло ки ай ҳамун ҷои гуфтагитон ягон рӯз ана ҳагиҷое ки мисол комментария дози навистесен, ай ҳамунҷо ягон рӯз хона, замин, квартира ма дароӣ мекунам. бардури азиз, ма каналда мемонам. аз ки ҷое ки бардури азиз хона, замин, квартира намондесам, бифаҳмем ки ай ҳамунҷо ма довол рӯӣ накардесанд. рӯӣ кунам бардури азиз, ма барои шуморо реклама мекунам. ва дӯстони азиз, ана касеро мефора ки мошинҳои фурӯшӣ тамошо кунам, бидурем бардури азиз канали DM мара дастгирӣ кунед. канали DM бардури азиз дар комментария мондагиам силкашам хе баҷиқем прамой медроен хонам мошинҳои фурӯширо тамошо мекунед. ва дӯстони азиз, дига гапам надорам. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шумо нигаҳбон бошад. дар як ҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. DM канали мара бидроен дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардуро, почааш аввал сирх шидай, баъди сирх шидан сиёҳ шидай. дига илоҷиш нашида дидам ки мисол почааш сиёҳ шидай, почааш ай зону камтар болотар баридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонае бардуро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардурои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардуро нана хайр кунан гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардуро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен.